шурӯъ аз санаи 10 май арзиши роҳгиро дар вилояти Суғд гарон шуд. Хизматрасонии хатсайрҳои нақлиёти мусофирбари дохили шаҳрӣ ба миқдори 50 дирам боло рафт. Мусофиронро лозим омад ки ба ҷои 2 сомонии пештара 2 сомониву 50 дирам пардохт намоянд. ҳама авқотбор қимат акун чоканандако ҳама монда сетучоти бачаҳомо ҳай сали машко арзон шуд наз мешав. ин ҳар рӯз барои роҳгиро 10 сом 5 сом сарф мекунад одам. ё як ҷо мерам гӯя дигар 10 сом 5 сом сарф мекунӣ. хай халқу худаш зиндагич баъзбин бо роҳгирои қимат кардан ин кори назне фикри ман ҷудоям қиматгӯӣ ӯёмо ба ӯёмо намераса. нархномаи нав барои хатсайрҳои дохили шаҳрӣ муқаррар гардидааст. дар шаҳри Хуҷанд айни замон 5 ширкати мусофирбарӣ ба қайд гирифта шудааст ки дар 16 хатсайр ба мусофирон хизматрасонӣ менамоянд. бинобар пурсиши сарироҳии мо ронандагон сабаби гароншавии арзиши хизматрасониҳояшонро гарон шудани арзиши сӯзишворӣ ва қисмҳои эҳтиётӣ шарҳ доданд. ҳисоби селярка будагист баъзшон метиям баъзшон надосям мо гиники гам назадем оле ҳама нарх куники гаштем 2 сомон ҳама жалба карсодем чӣ гуфтосям чӯ баланд кардам аз сабаби қимат шудани сӯзишворӣ қимат кадом намуди сӯзишворӣ ки мекардед як рӯз чӣ қадar маблағ сарф мекунед барои сӯзишворӣ дизели ки мегардим як рӯзбе то 350 сомона сӯзишворӣ мегирд запчас прибалтика наом дост қимат шудаги бутон шароити прибалтики медонед ку запчас ду баровар қимат шудаги сӯзишворӣ қимат шудаги моям қиин ҳама чизи мо харида ку. масъулини раёсати муассисаи давлатии нақлиёти автомобилӣ ва хизматрасонии логистикӣ дар вилояти Суғд сабаби гарон шудани арзиши роҳгироро шарҳ дода гуфтанд ки аризаҳои дархостии масъулини хатсайрҳои шаҳрӣ боис гардид ки арзиши хизматрасонии нақлиёти мусофирбари дохили шаҳрӣ боло равад. ба унвони раёсати мазкур аз 8 хатсайрҳои дохили шаҳрӣ аризаи дархостӣ ворид гардидааст. зеро гароншавии арзиши сӯзишворӣ, қисмҳои эҳтиётӣ ва дигар хизматрасониҳо боиси он гардиданд ки ронандагон хароҷоти худро рӯйпӯш карда натавонистанд. аз оғози соли ҷорӣ бинобар болоравии арзиши сӯзишворӣ дизелӣ газимои болоравии нархҳои қисмҳои эҳтиётӣ, равғанҳои молиданӣ, ноқилқутиҳо, чархҳои резинӣ ва дигар қисмҳои эҳтиётӣ ки барои ҳамин таъмиру нигоҳдорӣ воситаи нақлиёти мусофирбар аллахусус чӣ гуфтам микроавтобусҳо мебошад. ҳамин болораи нархҳо қисмҳои эҳтиётӣ аз ҷониби интиқолдиҳандагон хусусан корхонаи нақлиёти мусофирбари шаҳри Хуҷанд ва хатсайрҳое ки ба ҳудуди шаҳри Хуҷанд ворид шуда аз ирду атрофи шаҳри Хуҷанд ноҳи бобоҷон ғафуров ворид шуда дар дохили шаҳри Хуҷанд ва мусофирон хизматрасонӣ менамоянд. ҳамин хел дархостҳо ворид шуд ки ба унвони раёсати муассисаи мо ки ҳамин барои пури рӯйпӯш кардани хароҷотҳои онҳо ҳамин барои дида барони нархи роҳгиро мусояд намоем. мо инҷо таҳлил карда баромадем соли ҳамин 2021 ҳангоми аз нав дида баромадани нархи роҳгиро ҳамин 50-60 дирам ҳамин дохили шаҳри Хуҷанба ҳамин ардаи ки мо ҳисоб китоб мекунем ҳамин захира ростигар монда буд. мо дар дори ҳамин нархномае ки ҳамин фармоиши вазире ки соли 2021 тасдиқ шуда буд бо чиҳеле ки гуфтам хадамоти зиннисолӣ дар дораи ҳамон нархи то ҳамин имконият будагиша баланд бардоштем. санаи 6 майи соли 2022 фармоиши сардори раёсати муассисаи давлатии нақлиёти автомобилӣ ва хизматрасонии логистикӣ дар вилояти Суғд оид ба тарифҳои номиналӣ барои ҳамлу нақли мусофирон бо нақлиёти автомобилӣ ба имзо расидааст. дар асоси он нархи роҳгиро дар хатсайрҳои мусофирбари дохили шаҳрии шаҳри Хуҷанд аз рӯзи 10 майи соли 2022 бо микроавтобусҳо 2 сомониву 50 дирам муайян шудааст. нархномаи роҳгирои амаликунанда дар хатсайрҳои мусофирбари назди шаҳрӣ ва байни шаҳрии шаҳру навоҳии вилояти Суғд бетағйир боқӣ мондааст. хатсайрҳои шаҳри Хуҷанда 5 ширкати нақлиёти мусофирбарӣ фаъолият доранд.
زیاده از 15-16 خطسری شهر داخل شهری هست و باقی مانده خطسری که از سمت‌های نای باجان غفور شهر خود ندارن همین خطسری و همین فقط در داخل شهر خود پیش بینی کرده شده است. طبق нархномаи нави арзиши роҳгиро хароҷоти шаҳрвандон низ бештар гардид. Акнун як нафар шахси коргар ба ҳисоби миёна дар як моҳ дар дохили шаҳр 180 сомонӣ барои роҳгиро сарф мекунад. Мутахассисон мегӯянд, ки арзиши имрӯзаи роҳгиро ба ҳисоби тарофаҳои номиналӣ баробар карда шудааст. Гузориши Оғилои Раҷабов, Супон Одилҷонов барои барномаи иттилоотии имрӯз.